салому алайкум бародарони азиз. Ба шумо тавсият мепимедум паст М+ барои простатит, барои ханакзадагӣ, барои шахсоне ки ҳамхобагишон мегӯем дуру дароз намекаша ва барои шахсоне ки бенасланд. Истеҳсоли Туркия астай оригиналай. Ба тамоми шаҳрҳои Россияро доставка дорем. Ба 200 рубл аксар рафтестай бародаро. Успед кунен бигирен. Дар WhatsApp мо бинависен. ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон, аз ҳама шумо хоҳиш ҳамин аст ки дар ҳамин мавзӯи мо бо диққат гӯш кунед то охир каме вақти худро сарф кунед. мавзӯямон ин аст: Холмуроди Сиддиқро устод гуфтему гунаҳкор шудем. ва ба хотири чи ин гуна суханҳои қавӣ дар комментарияҳо. Бар ҳама шумо маълум аст, наворе дар бораи суханҳои Холмуроди Сиддиқ карда будем, аммо афсӯс бисёре бародарҳо дар комментарияҳо хеле суханҳои қабеҳ гуфтанд ва фикри моро дигар хел фаҳмиданд. албатта мо шуморо барои ҳаҷ кардан ман накардем. Нагуфтем ки ҳаҷ накунед, балки гуфтем ин панҷумин рукни ислом чист? Ин шаҳду шароит маблағ дошта бошӣ ҳаҷ кардани муъмин аст. албатта ҳаҷ кардан барои ҳар яки мо фарз аст, ба он шарте ки шароит дошта бошем. аммо шароите ки надорем, ҳаҷи мо кист? каъбаи мо кист? дар тоату ибодати Парвардигор баъдан дар хизмати падару модар дуояшонро гирифтан, ин ҳам зиёрат кардан ба монанди каъба ҳаст. аммо афсӯс инро дигар хел фаҳмиданд. чӣ гунае ки шеърро талаффуз кардем: эй қавми ба ҳаҷ рафта куҷоед? Куҷоед? маъшуқ ҳамин ҷост, биёед, биёед. имрӯзҳо мешунавем фарзандҳояшон дар ғарбӣ кор мекунанд дар муҳоҷирати меҳнатӣ, аммо худ аз банкҳо пул гирифта рафта ба монанди сайёҳат ҳаҷ карда омада истодаанд. мо гуфтем ки агар шаҳду шароит дошта бошӣ, рафта ҳаҷ кун. агар надорӣ, пас дар хизмати падару модар бош, дуояҳояшонро гир. иншоаллоҳ ба монанди ҳаҷ кардан аст. шояд худованд рӯзе ба ҳамин сабаби хизмати падару модар шуморо ҳоҷӣ гардонад ва ба ҳаҷ равед. худованд ҳамаи моро дидори ҳамон макони муқаддасро насиб гардонад. аммо ин хел моро хато нафаҳмед. мо ягон касе аз шуморо ман накардем. нагуфтем ки рафта хизмати падару модарта куну, мақсад ҳаҷ накун. мо ин ҳаққа надорем, гуфта ҳам наметавонем. ба хотире ки панҷумин рукни ислом ин фарз аст барои ҳар як муъмин, агар шаҳду шароит дошта бошад. аммо дар бораи устод каме суҳбат кардем. афсӯс боз ҳамон қадар дашном, ҳамон қадар суханҳои қабеҳ менависанд. албатта он шахсиятҳое ки менависанд, онҳо худ суханҳои қабеҳ менависанд, дашном мекунанд, аз ақл қарздор ҳастанд. ба мегӯянд ки бар хотири чи устод мегӯӣ. мо албатта устод мегӯем. вақте ҳар шахсияте калон аст, устод мегӯем. устод на онест ки мақсад барои мо дарс додааст. устод ҳамонест ки чанд шогирд дорад. моро хато нафаҳмед бародарҷоно, хоҳарҷоно. мо ягон таи шуморо аз ҳаҷ кардан ман накардем, намекунем ва нахоҳем кард. аммо суханҳои моро хуб гӯш кунед ки агар шаҳду шароит дошта бошед, пас маблағе надорӣ ба хотири ҳаҷ кардан, барои ҳаҷ кардан хизмати падару модарта кун. иншоаллоҳ худованд ҳамон макони муқаддасро насибат мегардонад. мо инро гуфтему халос. барои ҳамин бародарҷоно, агар ягон сухани қабеҳ аз мо содир шуда бошад, аз ҳамаи шумо маъзарат мехоҳам. бигзор худованди мутаол манро бубахшад. худо нигаҳбони ҳамаи шумо бошад. худоҳофиз.